дуруд бинандагони азиз, ин барномаи навбатии Евро 2024 аст. Акнун мо дар барномаи сеюми худ тасмим гирифтем ки шакли барномасозии худро каме тағйир бидиҳем. Яъне мо имрӯз даъват кардем яке аз легендаҳои футболи тоҷик, амбассадори ширкати Формула 55, собиқ бозигари дастаи овозадори Помири Душанбе ва мунтахаби Тоҷикистон Муҳсин Муҳаммадиевро. хуш омадед ба студияи Формула 55 ва умедворам ки имрӯз мо як суҳбати хуберо анҷом медиҳем. Ташаккур. тавре ки гуфтем, мо имрӯз бо Муҳсин Муслимович дар мавриди чемпионати Аврупо суҳбат мекунем. Яъне мо аз ин меҳмон ҳатман дар мавриди бозиҳо ва дастаҳои мунтахаби иштирокчӣ ва хулас ҳамаи он воқеаҳое ки дар ин чемпионат баргузор шуд, пурсон хоҳем шуд ва як суҳбате анҷом медиҳем. хуб, ман мехостам дар бораи он бипурсам аз шумо ки ба қавли бисёре аз таҳлилгарони соҳа мегӯянд ки чемпионати Аврупои ин сола на он қадар дидани аст. Яъне ба қавли дигар скучный чемпионат. Шумо розиед ба ин? Ну, на самом деле, сейчас очень прагматичный футбол на этом Евро. Во-первых, много игроков, много футболистов. Закончили недавно чемпионат, получили большую нагрузку. Может, поэтому они еще как бы до конца не восстановились. Из-за этого получается, что еще до конца они не могут показать то мастерство, которое они показывают в чемпионате. Вот это может повлиять на игру. Все ожидали, что будет очень яркий чемпионат. Но, к сожалению, некоторые матчи не оправдали наших надежд. Но это футбол. шумо кадом дастаро мухлисӣ мекунед ё бештар ба шумо писанд омад? Бозии кадом даста? Ну, вообще-то, мне нравится на сегодняшний день игра сборной Испании. Испания, да? Да, где есть сплав молодости и опыта. То есть очень интересные молодые игроки. Это и Ямаль, и Уильямс, и Гави, и плюс очень опытные. Это Карвахаль, Родри. Это системообразующий игрок в сборной Испании. И есть такой игрок еще Ольму, тоже очень интересный. И на сегодняшний день сборная Испании показывает самый современный футбол. воқеан мунтахаби Испанияро аз аввал бисёриҳо фаворит намеҳисобиданд. баъди он ки дидан бозиҳошро ва ҳамзамон мураббишон, сармураббии даста аз ҳайати ҷавонон ки худшам дар унҷо аввал сармураббии дастаи ҷавонони Испания буд, қариб ки 70-50% бозингароро бо худаш ба мунтахаби асосӣ овардааст ва имрӯз як коллективи бисёр ҳам хуб дорад. Дар бозиҳои гурӯҳӣ бозиҳои хуб нишон дод дар марҳилаи плей-офф. ва аммо инҷо сари мунтахабҳои Англия ва Фаронса гап меравад ки онҳо фаворит буданд, вале бозиҳошон бисёр ҳам бозиҳои ба мухлисон писанд наомад бахусус. Шумо чӣ назар доред? Ну, можно сказать, что, может, поэтому и поставили тренера из молодежной сборной, потому что очень много ярких игроков, можно сказать, россыпь новых звезд. Как только что я назвал фамилии этого. Уильямс очень хороший. Ямаль, который показывает очень интересную игру. И, конечно, я думаю, что большинство безопытных футболистов очень сложно выступать на таких турнирах. Поэтому, как бы, я думаю, что Испания угадала с главным тренером. Они сейчас являются одни из претендентов на первое место. По поводу Англии. Там есть очень много ярких футболистов, которые играют. Мы все смотрим чемпионат Англии, который, я думаю, не только мы, весь мир его смотрит. Но сейчас у них, я думаю, в связи с тем, что они очень много игр провели, не получается той яркой игры, потому что там есть игры, которые играют и в Манчестер Сити, и Манчестер Юнайтед, и Реал Мадрид, и Бавария, и Ливерпуль, и Бавария, то есть все ведущие команды, но не получается. И если взять предыдущие все чемпионаты Европы, то англичане, по-моему, ни разу не выиграли чемпионат Европы.
если мне не изменяет память. Они выиграли только в 1966 году домашний чемпионат мира, а Европу не выигрывали. Поэтому я думаю, что мы это будем обсуждать еще дальше. Я думаю, выиграет та команда, которая когда-то выигрывала этот турнир. Это ваше мнение? Да, это мое мнение. Ну, Фаронсо ҳам дастаи бахувват аст. Дар алоҳидагӣ истеъдодҳо ва талантҳои хуб дорад. Аммо дар бозиҳои гузашта қариб ки ягон голи аз бозӣ назаданд. 2 автогол, 1 гол аз пеналти. Аммо дар марҳилаи плей-оффам ҳамин гуна бозӣ ҳам натиҷа медиҳад ва шумо ҳамчун мураббӣ чӣ баҳо медиҳед? Ну, сложно обсуждать команду, когда ты не знаешь, ты не находишься внутри команды. Ты не знаешь, как они готовятся, какие у них планы, какие проблемы. Может, кто-то играет с травмой, кто-то еще какие-то проблемы. То есть это самое сложное обсуждать команду, не зная, что в ней происходит. Мы можем только предполагать, только со стороны как бы обсудить некоторые детали, а саму суть мы не можем знать. ҳамин гуфтаҳои шуморо метавонем дар бозии мунтахаби Португалия ҳам бигӯем. Барои чӣ? Даста воқеан ҳам як пур аз ситора аст. Дар алоҳидагӣ ҳар як кадомиш талантанд. Дар клубҳои асосии худшон бозигарони бисёрам хубанд. Мебинед чӣ гуна туп қати бозӣ мекунанд, инфиродӣ, индивидуалӣ мегӯянд чун бозӣ. Аммо командный играш барои ман писанд наомад. Ман намедонам шумо чӣ назар доред. Но я думаю, что португальские игроки всегда отличались великолепной техникой. Да. Почему? Потому что очень много игроков приезжало с Бразилии. И в свое время португальцы завоевывали, можно сказать, они из тех, кто одни из первых завоевывали Южную Америку. И много привозили с Южной Америки людей, которые оставались. Это и бразильцы, и аргентинцы, и венесуэльцы, и там многие, потому что они все испаноговорящие. То есть у португальцев, можно сказать, и европейская школа, и южноамериканская. Они вот это вот микс. Они быстрые, техничные. Плюс у них в основном большинство всех футболистов играют в ведущих клубах Европы. Но, может быть, у них какой-то спад идет. Так тоже бывает. Ну, сейчас 1/4 финала, мы посмотрим, как они выдержат это или нет. ба фикри ман лидери асосиш Криштиану Роналду ки ҳамаи бозиро мехоҳад ба худаш бигирад ба бозии команда ё ки даставӣ камтар таъсир мегузорад. Масалан, метавонад зарбаҳои ҷаримавиро дигар нафарро ҳам иҷро кунанд. Бахусус Бруно ки дар Манчестер Юнайтед бозӣ мекунад. Бисёр ҳам зарбаҳои ҷаримавӣ хуб мезанад, аммо ба оно дигарҳо шанс нест. Фақат Роналду бояд бизанад. Ну, Роналдо доказал, что он один из лучших нападающих мира, несмотря на то, что ему 40 лет, и он не растерял ни скорость, ни удар, ни быстрота, ни техника. У него остается на высоком уровне. Он высочайшего уровня форвард. Единственное, не всегда бывает, что он попадает. И вот даже пенальти, который в последней игре со Словакией они играли, Словения, да? Да. Он не забил на добавленной минуте, по-моему. И, к сожалению, вот эта горечь от того, что весь мир, все смотрят на него. Давление много, да? И он не забил, я думаю, от этого он заплакал. Это бывает такое, что как бы, во-первых, я думаю, что все ждут от Рональда только то, что он может забить. А здесь такой решающий момент, и он не забил пенальти. И я думаю, вот это состояние, что он лидер, что он Роналдо и не забил. Да. И вот поэтому я думаю, что у него пошли слезы. Ну, все бывает. Потом, когда уже серия пенальти, он забил. Слава богу, и португальцы прошли в 1/4.
дар ҷаҳони футболи муосир ду футболбоз Месси ва Роналдо ҳама вақт ба ҳамдигараш қиёс мекунанд. Мухлисон ду тараф ҷудо мешаванд. Яке Роналдоро беҳтарин мегӯянд, дигаро Мессиро. Назари шумо дар ин маврид чӣ гуна аст? Кадоме аз инҳо аз нигоҳи шумо беҳтарин футболбози давр аст? Вот этот вопрос очень часто задают очень многие любители футбола. И это два величайших футболиста на сегодняшний день. Как я говорил раньше, то есть они оба на величайшем уровне играют. Если бы их не было, надо было их придумать. Благодаря им очень много болельщиков во всем мире полюбили еще больше футбол. Кто лучше, нельзя определить. То есть каждый в своем роде величайший. То есть если Месси, он от Бога талантлив, то Роналдо сделал сам себя. То есть, можно сказать, Месси с мячом родился. У него техника потрясающая. А Роналдо чисто, у них немножко разные позиции. Роналдо наконечник, который завершитель атак. А Месси сам может создать из глубины, со своей половины выйти, отдать, разыграть. Но определить, кто лучше, но они два великих, можно сказать. Нельзя определить, кто лучше. И тот великолепен. Ну, давай по частям, по технике. Ну, по технике, и у Месси совершенная техника, можно сказать. Но Роналдо не уступает в технике. А удар? И тот удар практически у них одинаковый. Мне кажется, даже у Роналдо более сильный удар. Но Месси штрафные, так же, как и Роналдо, также исполняет. Правда, он на технику исполняет. В большинстве случаев Роналдо на мощность удара мощно бьет. Иногда даже мяч форму дыни принимает. Тасаввур мекунед ки шумо дар дастаи худ яке аз онро бояд интихоб кунед. Масалан мегирем директори клуб мегӯяд ки интихоб кун, Роналдо ё Месси дар дастат бозӣ кунад. Шумо кадомаш интихоб мекардед? Ну, я выбрал бы Роналдо. Хотя я очень люблю Месси, мне очень нравится его игра, потому что я его видел воочию. Так, когда я работал в Рубине, мы играли 4 раза с Барселоной, и Месси приезжал и в Казань, и я даже, мне посчастливилось, я даже общался через переводчика, так в шутку, я говорю, мы приглашаем тебя в Рубин. Нет желания у тебя прийти. Он посмеялся, сказал нет. Даже вот такая ситуация была. Так что... А Роналдо, так как я сам тоже нападающий, поэтому я выбрал бы Роналдо. ба қисмати дуюми барнома меравем. Инҷо ҷадвали даври плей-оффа мегузорем ва як бозиҳое ки баргузор мешаванд дар даври чорякниҳоӣ Муҳсин Муҳаммадиев мо таҳлил карда мебарем. бинандагони гиромӣ, тавре ки гуфтем, қисмати дуюми барномаи мо ин таҳлили бозиҳои марҳилаи плей-офф бо Муҳсин Муҳаммадиев аст ва мо андешаҳои ӯро ва пешгӯии ӯро дар мавриди бозиҳои навбатӣ пурсон хоҳем шуд. Хуб, Муҳсин Муслимович, дар мавриди бозии аввал Испания ва Германия ки фаворит аст ва ки метавонад ба марҳилаи нимниҳоӣ барояд? Ну, как уже многие любители футбола, многие профессионалы отмечали, что это досрочный финал. Да. Испания-Германия. Конечно, если это был бы финал, это была бы ярчайшая игра, но, к сожалению, они встретились в 1/4. Но обычно, как все думают, что Германия играет дома, и она должна выиграть, но мне подсказывает сердце, что все-таки я хочу, чтобы выиграли испанцы. Я имею в виду, что испанцы пройдут дальше. Воҳанам ду қисмати сеткаи проект ё худи ҳамин чемпионат дастаҳои боли мени сабуктар ва 4 фаворити асосӣ дар як қисмат ҷо гирифтанд. Ва финали барвақти Испания Германия
Испания, Испания полуфинале. полуфинал. Это мое мнение. Турция ва Нидерланд. Но я думаю, что турецкая команда, причем это молодая команда тоже, они все любители футбола. Когда сборная Турции играла с Австрией, уверены были, что австрийцы обыграют. Но слава богу, что турки обыграли и прошли в 1/4. Я думаю, что в этой паре победит Голландия. Голландия. Да, турецкая сборная уже, как бы, мне кажется, решила свою задачу. Задача, да? На самом деле, Туркия дер боз дар чемпионати Европа чунин натиҷа надошт ва дастае ки на он қадар звездаи асосӣ бисёр дорад, аммо результати нақс нишон дод дар чемпионати Европа. Туркия, Нидерландия. Нидерланды. Нидерландия. Қисмати дигар бармегардем, боз ду фаворити дигар, Португалия, Фаронса. Опять же, было бы намного интереснее, если бы эта пара была в той сетке. Да. Но, к сожалению, так жеребьевка произошла, что фавориты в этой сетке. Несмотря на всю любовь к Роналдо, я думаю, что более интересная команда, как Франция, выйдет дальше. Фаронса дар полуфинал. Ман фикр дорам ки инҷо инам бозии финали барвақтӣ гуфтан мумкин аст. Португалия, Фаронса, ин финали соли 2016 бор дигар такрор мешавад, аммо инҷо дар марҳилаи чоракниҳоӣ ва метавонам инҷо дар бораи худи Португалия ҳам ҳарф бизанем ки агар ки бозии командавии худро камтар беҳтар кунанд, аз футболисто аз инфиродӣ ё чӣ мегӯянд индивидуал ниш даст бикашанд, як дар якҷоягӣ бозии хуб нишон медиҳанд, инам ба он хотир аст ки худи результатӣ ё мегӯянд ки натиҷадиҳии худи Фаронса дар хатти ҳуҷум камтар мушкил аст. Шояд ин ба ин сабаб бошад ки Мбаппе осеб бардошт ва як бозӣ накард. Ман фикр мекунам ки Португалия ҳам имкони баромадан дорад. Инҷа мо 50-50 баҳо медиҳем. Но все-таки я почему ставлю на сборную Франции, потому что они были до этого и чемпионы мира, и в финале играли. И все-таки там, несмотря на то, что играет Роналдо в Португалии и много других очень ярких звезд, которые тоже очень хорошие футболисты, но мне кажется, что в этой паре выйдут французы. ин танҳо як пешгӯӣ аст. Метавонад инҷо Олмон бо Португалия бошад. Мо фақат ки намегӯем ки воқеан ҳам 100% ин ғалабаро ба даст меорам. Барои ин хотир ки бо дигаро дар комментариям нанависед ки чаро пешгӯии шумо дуруст наромад. Ин танҳо як тасаввур ва хоҳиши худи Муҳсин Муҳаммадиев аст. Шумо метавонед дастаҳои худро интихоб кунед. Ин қисмати сеткаи барнома Англия ва Швейцария. Но самое интересное в этой паре, если сложить все эти встречи, то Англия имеет преимущество. Но мое мнение, опять же, это личное мое мнение, мне кажется, что выйдут швейцарцы. Сеткаи сабукам Англия баромада наметавонад ба полуфинал. Это опять же мое мнение. Я думаю, что несмотря на то, что англичане как бы считаются по рейтингу более выше, но судя по сегодняшней игре, швейцарцы выглядят более предпочтительными. Инҷа беҳтарин бозингари чемпионати Испания, Ла Лига, беҳтарин нападаиши ё ҳамлагари Бундеслига, беҳтарин бозингари Премьер-лигаи Англия нек намебароянд. Но опять же, это мое мнение. Футбол предсказать очень сложно, но я думаю, что швейцарцы должны пройти англичан. Воқеан ҳам Англия яке аз фаворитҳои асосӣ буд, аммо зери роҳбарии Саутгейт яке аз бозиҳое ки воқеан ҳам барои 90% мухлисон ва таҳлилгарон писанд наомад, бозии Англия аст. Ва тавре ки русҳо мегӯянд, сами скучни игра у сборни Англия. Но Саутгейт назари худро дорад, мегӯяд ки бо вуҷуди он ки мо чӣ гуна бозӣ мекунем намекунем, мо натиҷа метиҳем. Яъне аз гурӯҳӣ баромадем, аз даври ҳаштякниҳоӣ то чоракниҳоӣ баромадем ва умедвор аст ки полуфинал ҳам мебарояд. Ин назари худи мухлисон ҳам ҳаст. Хуб, идома медиҳем. Боз Фаронса
Испания. Киро дар финал мебинед? Да, это опять же очень интересная пара. Испания и Франция. Франция более опытная команда. Здесь ряд будущих звезд, я думаю. Но мое мнение, что в этой паре в финал выйдут испанцы. Фикри шумо? Фикри ман. фикри ман ки бо вуҷуди таҷрибаи бисёр ва аз сабаби он ки 50-60% бозингарони испанӣ ин аз ҳайати ҷавонанд ва таҷрибаи бозӣ дар чунин топ мусобиқаҳоро кам доранд, ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки Фаронса финал мебарад. Ну, я думаю, по играм, которые показала Испания, они сейчас самый современный футбол показывают. шумо ба ҷавоно такя мекунед, ман ба таҷриба, опыт. Аз ин пара Нидерландия, Швейцария. Вот это тоже интересная пара, дисциплинированные швейцарцы и Нидерланды, которые показывают тоже очень интересный комбинационный футбол. Там тоже очень много ярких звезд. В этой паре, я думаю, что выйдут Нидерланды. дар ин маънам камтар розиам. Нидерландия дар ду бозии охираш, ман нози бозиҳои гурӯҳиро намегӯям, бозиҳои даври плей-офф ва чанд бозии охир, бозии бисёрам командавӣ мегӯянд ё бозие ки ҳамдигарро ҳолландиё бисёрам хуб эҳсос мекунанд дар майдон ва кам иштибоҳ мекунанд ва ҳамзамон Нидерландо қисмати муҳофизати бисёрам пурқувват доранд, аммо каме дар қисмати ҳуҷум, қисмати нападения мушкилӣ доранд, результатив нест, чуть-чуть мала, но Голландия финале. Хуб, финал чӣ гуна мешавад? Как все финалы, это вообще непредсказуемый матч. Я думаю, что основное время будет ничья, дополнительно и по пенальти победит Испания. Шумо Испанияро чемпион кардан мехоҳед? Это мое мнение. По пенальти. Либо в дополнительный забьют, либо по пенальти. ин андешаи Муҳсин Муҳаммадиев буд. Ман баҳс намекунам, ӯ дар футбол воқеан таҷрибаи бой дорад ва тамоми умри худро дар футбол гузарондааст. Аммо аз ин тараф ки ман розиам ки шояд Испания бошад, ки аз ин тараф каме ман шубҳа дорам. Ман мегӯям ки ин ҷо Англия ба ҷои Швейтсария дар финал мебарояд, аммо финалро ман ба фикри Муҳсин Муҳаммадиев розиам ки Испания чемпион мешавад. ё ин ки инҷам тақдири финал ба мисли финали пешина дар пеналти ҳал мешавад. ҳамин андешаи ман аст. шояд манам хато кунам. ба ҳамин хотир шумо низ назару андешаи худро бинависед дар поёни ин видео. Ки финал мебарояд ва ки ғалаба мекунад, ҳама инро як андеша кунед ва пешгӯии худро ҳатман ки пешгӯии шуморо аниқтараш ҳатман ки интизорем. бо ҳамин барномаи Евро 2024 бо Муҳсин Муҳаммадиев, легендаи футболи тоҷик, собиқ бозингари дастаи Помири Душанбе ва мунтахаби Тоҷикистон ба анҷом мерасонем. То дидарҳои навбатӣ, сарбаланд муваффақ бошед.